Ночью 27 ноября было совершено дерзкое покушение на жизнь председателя Российской молодежной общественной организации «Возрождение Таджикистана» и члена руководящего Совета коалиции оппозиционных сил «Новый Таджикистан» Максуда Ибрагимова. Максуд Ибрагимов попал в черный список диктаторского режима после того, как организовал ряд митингов и шествий с требованием отставки президента Таджикистана Эмомали Рахмона в различных городах России. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Амватанои азиз, салом аз номи ман, аз номи бародарони муборис ва кулли мазлумини Тоҷикистон. Шали ки хабар дорем 26 ноябр ҳамла шуда буд ба ҷони бародари мо, яке аз муборизони беҳтарин, роҳбари созмони эҳёи Тоҷикистон Максуд Иброгимов. ҳодиса чӣ хел рӯй дод? Вақте ки бародари мо аз мошин хориҷ мешавад, мехоҳад дохили бино шавад, ду нафар афроди номаълум ба он кас наздик мешаванд, тапончаи Макарова дар рӯи дилаш зер мекунанд ва меҷиқанд. Нек хушбахтона закрини мекунад тапончаи он нафаро, дар инҷа қарбақат сар мешава ва дар натиҷа оно 6 корд ба бародари мо мезананд ба ҷисмаш, ки 3 корд ин дар дохили дар атрофи дили бародари мо мераса. ва хушбахтона ки яке аз ҳамсояҳои бародари мо дар ҳамон ҷои ҳодисаро мебинад, вақте ки доду фиғона мегирад, ин нафаро фирор мекунанд. хулас болои ҳама ин имрӯз хабарнигорои мо бошанд, хомӯширо ихтиёр карданд. на ҳамаш албатта, боз нафарое ҳастанд ки на ин ки хомӯшӣ, балки бо неши заҳролӯи худшона задестанд ба бародари мо, ба созмони мо ва ба ин бародарони мубориз. хоб ман намедонам ки ин нафаро чӣ миқдор сум гирифт, ёра ки харид. хоб радиои озодӣ ку маълум аст, сабабаш маълум аст. уҷа ду раис дорад. яки раисаш Амрохон Зарифи. шояд мардуми оддӣ нафаҳмад мақсади гапи мара, не ки хабарнигорони худи радио фаҳмиданд ки манзурам чист. куҷост инсофтон? ба кадом хотир имрӯз шумо дигарот хомӯширо риоя кардед? ин мардуми мубориз 3 моҳ дар даруни майдон буд, мардума даъват мекард, ин қадр ҳодисаҳо буд. шумо кур биден, шумо гам биден, барои чи як бор якта нанавиштен як ҷо, барои чи яктат хабара ба мардум нарасонден? ё барои шумо хабарҳои муҳим, як ҳофиз як саг харид, тӯшак харид, ё як ҷо сафар кард, аминои барои шуморо муҳим? барои чи ки ин бародаро 3 моҳ дар майдон буданд, ними дунё ними шаҳрҳоро мегаштанд, даъвати мардум мекарданд, ки шуморо харид, ки шуморо нарх кард? бо якчандташ изо намекашад, дар мо биромадай, шахсан дар худи ма биромадай, худша шинос кардеса аз фалон радио, аз фалони чи, агар ба мо ягон маблағ фем, мо шуморо реклама мекунем. ба мо рекламаи шумо дар кор нест. ба мо рекламаи шумо дар кор нест. шумо бояд ақл дошта бошен. шумо худтон аз журналист ки мегӯед, бояд ки бибарен ҳодисаро ба мардум бигӯен ки ҳадафи мо чӣ буд. мо ки шаҳр ба шаҳр мегаштем, ҳадафи мо чӣ буд? ҳадафи мо бо рӯи рост фақат мегуфтем ки ҳукумати имрӯзоро аз байн бурданд. вақте ки мо созмона ташкил кардем, мо беҳтарина гирифтем, роҳбар эълон кардем. беҳтарина ки то ки ино имрӯз чикор накунанд, мисли ки ҳизбҳои пештараро мекарданд, афродои пештараро ки террористу экстремисту дузду қалобу дигар мебурданд, то ин ки ин нафара натонад. нек имрӯз ҳам чи ё бо шарм надошта пӯсти хуга дар рӯшон кашидагӣ, бо нами бародари моро экстремист эълон карданд. як нафаре ки бо ба шумо мегӯям ки мисли варақи сафед буд, ягон айб надошт. мо пеш аз ин ин шахса роҳбар эълон кардем, мо хуб андеша кардем, мо ҳамаи ин масъалаҳоро дидем, ҳамаи тарафҳоша дидем, ки шумо гап наёвен. чӣ хел ки ба роҳбарои дигара шумо дуз гуфтен, роҳзан гуфтен, экстремист гуфтен, мо ба ҳамин хотир як одаме ки беайб овардем мондем. яки беҳтарин бародармонро мо роҳбар эълон кардем. шумо шарм надошта бо рӯи рост дурӯғ мегӯед. имрӯз ҳар гапе ки мо гап мезанем, шумо мегӯед суханотон асос надорад. имрӯз ҳар гапе ки мардум мезанад, суханои мардум ба шуморо асос надорад. меравад сухан мекунад, мегӯяд ки фарзанд накуштанд дар
дар турма фарзанд накуштан суханат асос надорад, фарзандма партофтан суханат асос надорад, сумма гирифтан суханат асос надорад, бизнесма кашидан суханат асос надорад. имрӯз рӯзе расида ки суханои шумо барои моро асос надорад. ҳар як қонуне ки бироварди қонунотон барои моро асос надорад. агар шумо фикр кунед ки мо ғалаба намекунем, хато мекунем. иншоалло ки ғалаба қариб аст. бубин 3 моҳ пеш баъзан мардум саҷда мекардан дар пеши ту раиси ҷумҳур. мардум дар назди ту саҷда мекард. мардум аз тарс номи тра дигар хел намегирифт, ба иззату эҳтиром мегирифт. аз чӣ сабаб буд? ай тарс буд. не ки мо дар муддати 3 моҳ тонистем ки имрӯз мардум мебурад ҳатто тра дашно мекунад. мардум тонист ки қадам монд, тарса гузашт. мардум ҳар чӣ ки мехоҳа мега имрӯз бар зидди ту, ки ҳар чӣ ки мега дуруст мега. то ин рӯз уно аз тарс ин кора гуфта наметонистанд. имрӯз мардум тонист ки тарса бартараф кард. рӯи ростра мега. расмота бубин, шарманда шудагии ту. бо мегӯем ки шумо забони дигара намефаҳмед, мо фақат ба забони шумо қатитон гап мезанем. забоне ки шумо қати мардум гап мезанед, мо ба ҳамин забон қати шумо гап мезанем. мо шуморо гуфтем ки фаромӯш кунед раи хонаи падар модарора, раи хонаи падар модари муборизора фаромӯш кунед. ҳар як чӣ мехоҳед марҳамат қати мо гап занед. не ки шумо баъзе палидо бо идома додед. мо ба шумо гуфтем ки ба забони хитон гап мезанем. забони мо намеяе ки чӣ амале ки шумо нисбати мо мекунед, мо амо амала нисбати шумо мекунем. не ки фақат як чиза фаромӯш накунем, мо номард нестем. мо зани кӯдакои шуморо дист намерасонем. барое ки мо номард нестем. шиёри шумо ай номард буданд. и шумои номардо ки мерен хоҳар я бародарро файрод мекунем, дапрос мекунем. инам сабабша мо медонем, то ки бародар битарса ай раҳаш бигарда. и тактикаи шумо ай зани бародарро файрод мекунем, падару модари пирша файрод мекунем. бо ман мегӯям ки ба номи Аллоҳ қасам мо зафсото надорем, мо таҳдидото надорем ки ай даҳани шумо фақат дашно мебурад ки мо ора наметонем ба халқ нишон бидем. мо ранги шумо касиф нестем, мо ранги шумо беақл нестем, мо ранги шумо беномус нестем. мо мегӯем ки мо ба зани кӯдаки шумо кор надорем, мо ранги шумо номард нестем. мо ҳар чӣ ки мекунем зидди шумо мекунем. чӣ хеле ки шумо амал кардесен, ҳамон хел мо амал мекунем. лекин фаромӯш накунем вақте ки мо мегӯем мо кӯдакои шуморо намерасем, ин барои кӯдакои золимтон дахл надорад. баъзе кӯдакои шумо имрӯз бузург шуданд дар давоми 23 сол. уно ҳам ранг мисли шумо золим шудагиянд. зарба ба уно албатта мешавад, зарар ба уно мерасад. ба хотире ки шумо чо кардесен, зарар расондесен ба падару модарои бародаро, ба хоҳарошон, ҳатто ба хешу таборошон, ҳатто ба ҳамсинфошон, то ҷое ки мо дарак дорем. ира фаромӯш накунед ки дар байни шумо мо ҳам одам дорем ки ҳар як амали шуморо ба мо мегӯяд. ҳамун нафарое ки хонаҳои бародаро роҳӣ мекунем, дар мо номнавис шудагӣ ҳастанд. шумо вақте ки ҳамла ба ҷони бародари мо кардед, бо ман мегӯям ки як беҳтарин бародар буд ки дар зиндагӣ ягон танқисӣ надошт. ҳар чӣ ки дошт роҳи зиндагии худша ёфтагӣ буд. ай беруни кишвар албатта, дар дарун не. шумо дар дарун мардума намемонед ки нолаи худша соҳиб шавад. ин бародари мо мақсуд аз чизе танқисӣ намекашид. фақат зиндагии мардума дид, натонисти канор беста. омад, мо созмона ташкил кардем, беҳтарин бародар ки бид гирифтем, роҳбараш эълон кардем. не ки шумо чикор кардем, дар ҷисми бародари мо кор задем, хун розидем. не ки шумо фаромӯш накунед ки шумо ин корда дар ҷисми бародари мо задем, не ки шумо умри худтона кӯтоҳ кардем, умри бародари моро не. мо бо шумо ба забони худтон гап мезанем, нами забоне ки шумо медонед ку ба нами забон қатон гап мезанем. салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ.